манбаъ дар вилояти Бадахшон гуфтааст ки ба далели бекорӣ мардон занҳояшонро талоқ медиҳанд. то ҳол ин минтақа 3 мавриди талоқ ба далели бекории мардон сабт шудааст. манбаи Спутник Афғонистон дар вилояти Бадахшон хабар додааст ки 3 зан аз сӯи ҳамсаронашон ба далели набудани ҷойи кор ва пайдо накардани нафақа талоқ дода шудаанд. ба иттилоъи ин манбаъ чунин маворид ахиран дар ин вилоят ба қайд гирифта шудааст. ахиран дар шабакаҳои иҷтимоӣ аксе нашр шудааст ки дар он як зан аз ночории фарзандонашро ба фурӯш гузоштааст. тибқи гузоришҳо ин хонум канори роҳ нишаста духтари 10-солаашро 10,000 афғонӣ ва писари 5-солаашро ба маблағи 20,000 афғонӣ ба савдо гузоштааст. гуфта мешавад ки ҳамсари ин зан аз маризии ноилоҷ ранҷ мекашидааст.